мешавем. ин акнун лаҳзаҳои такрори 6 раунди баргузор гардида ва лаҳзаҳои ҷориб, зарбаҳои дақиқ ҳадафраси варзишгаронро тамошо мекунем, мутаваҷҷеҳ мешавем. баъдан сабқати сеюми ин шоми бокс доир мегардад дар вазни ҷамъи 90 кило миёни варзишгарон аз кишвари Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Узбекистон. интизор бошед, тамошобинони азиз, телевизиони варзишро тарк накунед, бо мо бошед, чун се рақобати муҳими дигар моро дар пеш интизор аст. рақобати Давлат Болтаев, албатта Баҳодур Усмонов ва дигар варзишгароне ки дар ин шоми бокс сабқат хоҳанд кард. Уважаемые гости, я думаю, сегодня с ринга будет много благодарностей, но от всей команды IBA Pro хочется сказать спасибо руководству республики, города и каждому жителю республики Таджикистан. За теплую встречу, за прекрасный чистый город, за гостеприимство, за улыбающиеся лица, полные семей с детьми, улыбающихся детей, зеленых чинаров, чистейшей воды, новых зданий, древней культуры. Все это в самое сердце каждого из гостей. Спасибо вам большое. Ташакур изъёт башумо. сипос ба шумо низ албатта аз сухани Ваши аплодисменты соперников. Это Акмал Убайдов и Иржан Залилов. Это был хороший бой. Мухорибай Хуппут. Этот поединок продлился всю отведенную дистанцию. И по его завершении единогласным решением судей свою 7-ю кряду профессиональную победу одержал боксер из Республики Таджикистан. албатта тамошобинони азиз, муборак бошад ба ҳамаи шумо, ба ҳамаи мо, ба тамоми шаҳрвандон, ҳамватанони азиз, мухлисони, ихлосмандон, ҳаводорон ва тамошобинони гироми қадр ва мухлисони варзиши бокс. аҳсан мегӯем ба Акмал Убайдов, ки тавонист дар ин дидор, дар ин шоми байналмилалии бокс, ки дар қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе баргузор гардида истодааст, пирӯз гардид. аҳсан мегӯем. Акмал албатта қаҳрамони Осиё аст дар вазни сабуктарин. бо як ҷаҳиши зебо албатта таҷлил кард ин пирӯзиашро. ба пеш албатта. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистони азизам.